Короче, در Турция я ҷо омадем чӯйхонаи ӯзбек бачаҳо шиштем заказ кардам як пиёла чӯй я ош бачаҳои ӯзбек ҳоли салом алайк накардам просто ҳамин шиштам бардарҷон саломат бошед. салом алейкум я бор дигар бачаҳони азиз акаҳо додарҷоно апаҷоно хоҳарҷоно Истанбул ҳамин шаҳр будааст ки 97% ба об ҷойгир аст яъне ки 97% ҳамин территорияш ай об будааст яъне ки тоҷикистони худамон ватани худамон азизамон 97% кӯҳистон бошад иҳода 97% ай об ташкил будааст. Бардарҷона ҳозир лаби об овардам барои обозӣ ҳозир об хунукшудагӣ яъне ки ҳар чанде ки бошад камтарам барои подписчикҳо маълумот медиҳам. Саломат бошед. Инами город Стамбул дидестем ба фикри ман инами Стамбул и баҳраш ина баҳраш бардарҷоно Истанбул шаҳри Истанбул инаи об Истанбул худаш полный айгирдаш дар дуруни об аст гирдаш дар дуруни об аст. об барои саломатӣ бисёр фоидавор яъне ки ба урусӣ мегӯянд ки ёдаш бисёр аст. ина баҳри баҳр даем ҳозир мо қарор дорем яъне ки лаби баҳри Истанбул инами Истанбулай бардарҷоно охираш то уҷа намедонам чанд километрай агар насиб боша ҳамуҷа сафар дорам имрӯзаш тавр пагода бегониш нест аст ҳамаш баҳр природа соз об соф топ тоза бардарҷона ин шаҳри Истанбул медонам бисёртон омадагиен медонед касе наомада ҳамода интернеста баҳр ҳамё чӣ мекунам вақти обозӣ гузашт фақат тамошо я природа тамошо кунем хер бачаҳо. Местниё бегаё инамиҷа прогулка мекардем. Бар полный киштӣ Истанбул мерем бачаҳо. Бисёр шумоӣ бехафа. Паркаш ҳамаш баҳри шумо бардарҷоно. зинда бошем бардарҷон ҳама кас. вақти шом шудеста одам бинед шул бисёр